ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Агентство ТВ. 27 июни соли 2025 навор кардам бар шумо $1 9 сомону 90 дирам бардоро 1000 рубл баробар ба 125 сомону 70 дирам курси имрӯза. хулоса ки рул хесте сай табриктон мекунам. баъзеатон агар ки сум майда кардани бошен тезтара кардан бигирен. хулас дӯстони азиз, дар навори имрӯза як дона автомобил боқӣ монда ҳама хонаҳо аст. узри зиёд ки як хона 350 000, як тайга аз 300 болотар, дигар ҳамаш аз 300 000 поён бардоро, ҳатто ки 300 там нест. мақсад навор хуб мегзара. хоҳишмандам аз шумо якта лайкчора бизанед. ҳатман дар канали мо обуна шавед дӯстон, пушаймон намешавед. тамошо кунен навори имрӯзаро. ба эълони яками имрӯзамон мегзарем дӯстон. хонаи фурӯшӣ ки ба мо равон кардан ма имрӯз ба шумо пешкаш мекунам дӯстон, анака тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод. ҷамоати деҳатӣ Али хуб иборат аз 6 дархона ва 6 сотихи дигар замин дорад. 200 000 сомонӣ. бародаро шутка нест. 200 000 сомонӣ, 6 сотих ва 6 дархона. хуб хонаҳо бародаро ду хонаш 4 ба 3.5, ду тайгаш 5 ба 3, боз ду тай дигараш 3.5 ба 3. ремонташ айни ҳол ба худи шумо дӯстони азизу арҷуманди ман маълум ки чӣ хелияй. ремонташ ҳисоби коробка. ака 100% тайёр неста ки шумо қолинтона биёрин партояни зиндая кунед. и хел не бардоро. каматон бо аз худтон яъне ки расход мекунед баъд аз харидани ҳамин хона. масҷид наздик, ба обу барқи доимӣ яъне ки муҳайё карда шудаги бардорои азизи ман. хуб метавонед ки шумо рафта аз наздик бибинен, тамос бигирен дар ҳамин рақамҳои 921 1458 ва 938 59 1920. ҳатман аз номи канали мо занг бизанен дӯстон, рафта аз наздик бибинен. хулас боз як имконияти дигар ба шумо метам. хуб иваз ҳам мешава мега бо автомобилҳо. Opel Astra G аст ёки Opel Zafira аст, Mercedes аст. фақат ба ҳамин автомобилҳо яъне ки иваз мешавад дӯстони азизу арҷуманди ман. шахсони ҷиддӣ, хоҳишмандам, шахсони ҷиддӣ ҳатман занг занед, рафта аз наздик бибинед. маъқултон шава агар хай бигирен. дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати деҳоти Али. хуб мегзарем ба эълони дуюми имрӯзамон дӯстон. боз як тайгар квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, аниқтараш дар ноҳияи Фирдавсӣ, ана ҳамин думо ҳаст. бародаро худтон яъне ки комментария карден. бе ягон мамнуният дӯстони азиз, ман коммент шуморо мебинам, мехонам. вақт биём агар бародаро дар комменти шумо бо ответ ҳам метам. хулас квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, аниқтараш дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар 46 микрорайон. як ҳуҷра дорад 25 метри квадратӣ. ҳо дар аввали навор ба шумо гуфтам ки узри зиёд ки мақсад то 350 000 ана ҳамин хона ҳастай. ака рости гап бародарҷоно, квадраташ майдатар ба худи шумо маълум. хай ҳаст баъзе инсоное ки меяги хай мешава. ҳамон ҳоҷатхонааш як аст. чихе ки худтон дида истодаен, ҳамон ҳоҷатхона як. термекс ҳам дора. ҳатман тамос бигирен. дар дуюм ошёна ҳай ами хона идом бошад 4 ошёнаага. дар этажи дуюм доми 4 ошёна. хулас тамос ҳатман тариқи WhatsApp рақамҳои 933 00 46 54 занг бизанед. аз номи канали мо насиб боша агар бо шумо дар арзон мекунам метатон. ба эълони сеюм мегзарем шер бачаҳо. эълони сеюмон чие? хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. бардорои Кӯлобӣ яъне ки бисёр коммент кардем. ман ҳамаи шуморо мақсад коммент шуморо мебинам бе ягон мамнуният. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, назди Балнесо. хуб иборат аз 6 дархона дӯстон, шутка нест. 8 сотих яъне ки тақрибан 150 метри квадратӣ мешавад. бо нархи 260 000 сомонӣ акамон мешина сари як пиёла чой дар болои ҳамун кат қайдтон мешина суҳбат мекуна.
ремонт ба худи шумо аллакай маълум. Мардоро агар ки жалка набоша, якта да канали мо обуна шен. мо ҳамо автотв мақсад пештарак тамошо мекардем навори мара. ӯ канала бардоро тамом акд. Дига дар он видео намекунам. Ба гузаштем барои ки монетизатсиям гуфтам ки сӯхт. бо обу барқи доимӣ марҳамат акада занг бизанед. Рафта аз дастгир бибинен. маъқул доша бахаред. ба чорум эълон мегзарем дӯстон. боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Истаравшан дар Каламанура кӯчаи Ҳошимзода мега бардоро паси мағозаи Рустамбек. ду дар хона дорад, иборат аз як сотиқ заминча. чӣ хел ки хитон дидаистен мардоро. ремонташ 100% нестай. гуфтам онумтон 210,000 ду хонаи коробкагӣ. тамос ҳатман тариқи WhatsApp рақамои 980 0097 ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ. марҳамат рафта аз наздик боз як бор дига бибинем бардоро. хай маъқултон шо ака усунаш желани шумоҳай. хона ба хишти пухтагӣ кардагиай. дарунаш шкатур дора. дарунашам шкатур кардагиай бардоро. об ва барқи доимӣ айни ҳол ҳаст. чӣ хел ки хитон медоем бардоро. боз камтар дигар савдо дорам мега. бар замин 210 таи мондагишон. ба панҷум эълон мегзарем дӯстон. боз як хонаи фурӯшӣ дар Кӯлоб дар деҳаи Зардбор дӯстон. деҳаи Зардбор дар Кӯлоб ҳамин хел як деҳа дорад. иборат аз 5 ҳуҷра бинед хитон дӯстон. 5 ҳуҷра ва 8 сотиқи дигар замин дорад. бо нархи 230,000 сомонӣ. бардорои Кӯлобӣ ина марҳамат агар ҳамаи хона маъқултон боша якта комменти хуб кунен. аз шумо ҳеҷ чиз намерава шербачаҳо. 230,000 5 хона ага. хуб тамос ҳатман тариқи WhatsApp рақамои 988 66 82 03 ҳам WhatsApp ва ҳам дастӣ ака. ремонташ аллакай ба худи шумо маълум дӯстон. ду хона калидор хати таъмир дорад. ду хонаи дигар бетаъмирай. ҳуҷҷатҳо ҳама 100%. аз роҳи калон 500 метр дуртар. ҳамқа разница мекуна яъне. хай ки усуш ай худи шумо вобастагӣ дорад дӯстони азиз. марҳамат. ба шашум эълон мегзарем. инак эълони шашмон чие дӯстон? боз як то дигар хона дар шаҳри Бохтар назди беморхонаи вилоятӣ. иборат аз 3 ҳуҷра ва 3 сотиқи дигар замин дорад дӯстон. бо нархи 244,000 сомонӣ. ҳатман тамос гиред. ҳамин рақамои мондагим бардоро ба ҳисоби коробкаи яъне ки 100% хона тайёр нест ки шумо бидроинда зиндаӣ кен. баъд аз харидан боз аз хитон камтар дигар маблағ расход мекунен мегум. шояд ки баъзетон фикр кунен беморхонаи вилоятӣ ки ҷудае, яъне ки дар маркази шаҳр ҳамаи бисёртар ба шаҳр медрояд бардоро. ҷош ҷои хубае. аз ҳамин сабаб фикр мекунем ки нархи хонара камтара гаронтар мондаган. хай ки бардоро усуша хитон занг бизанем бипурсен. дӯстоне ки хоҳиш карден амиқа нархда хона боша марҳамат пешкаш кинам занг бизанед агар маъқултон шава. ба ҳафтум эълон мегзарем. инак боз якта дигар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе. бардори Восе буда анаки нигоҳ кунен. 7 сотиқ замин дорад. 2 ошёнага аст. иборат аз 5 дархона. и ангурора бинем бардоро. дарахтои мевадиҳанда бисёрай. чӣ хел ки хитон айни ҳол ба чашми сар дидесен. иҷода агар чорбодорӣ кунӣ бо хубтар мешавад. дар кӯчаи Аҳмади Дониш аст. ноҳияи Восе кӯчаи Аҳмади Дониш. ҳатман дӯстон тамос бигирен. агар жалка набоша ҳатман дар канал якта обуна шавен бардоро лайкчора бизанен. ин ҳами хел хонаҳои насиб боша арзон пешкаштон мекунам. як рӯз не як рӯз ба таби дилтона меёвен. ҳамин рақамои 987 39 31 35 WhatsApp ва ҳам дастӣ акас марҳамат. ремонташ ба айни ҳол ба худи шумо маълум. ҳаммом ҳоҷатхона ё ҳамаш ҳастай. ҳуҷҷатҳо 100%. ба эълони ҳаштум мегзарем дӯстон. боз якта дигар хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати Лолазор дӯстон деҳаи Дурахшон. бинед ноҳияи Данғара ҷамоати Лолазор деҳаи Дурахшон 3 ҳуҷра дорад. иборат аз 10 сотиқи дигар замин. хуб бо нархи 245,000 сомонӣ. хона ба хишти пухта кардагӣ. яъне ки дар зимистон хонатон гарм зебо. дар тобистон боша бардоро яъне ки чӣ хел бигӯм
салқин мешавад, нарм. خلاص حتما در واتساپش بنویسید، تماس گیرید دوستان. رقم 555 56 75 72. حجت ها هم 100% آماده. خانه ها 5 به 3 7 به 3 هم خیلی. اگه مساحتش آبش اگر بگیریم تقریبا 86 متر کوادراتی. با ایلون این هم میگذاریم دوستان. خب باز کوارتیر فروشی در شهر خوجند، در 31 میکرورایونی همین شهر خوجند همین کوارتیر دوستان قرار دارد. چه خیلی دیدین دام خودش دومی 4 آشیانه، اگه خیلی خونه هم باشد در 4 آشیانه دوستان. آب و برق تامین کردگی، حمام حاجت خونه چه خیلی بچش میسر دیدین دوستان یک است، 28 متر کوادراتی. فکر میکنید که سریدنیه. اگه با اویلایی که یعنی که نو بنیاد کردن فکر میکنیم که قلعه. اگه اوسنش اختمام بستگی داره شهر بچه ها 225,000 سومانی حتما رقم های 209 موبایل است 209 00 1997 هم واتساپ هم دستی. آب و برقی دویمی گفتم که سروش نفروخته میشه شهر بچه ها. بایلونی دهم میذاریم. در اخیر یک تاگر تمغایم автомобили Daivonex германский که سوژورش بنزین گاز است، موتور 1.616 коробка دوستان مکانیکا 1996 سال. مکانش در شهر کولوب 18,000 سومانی. باز حتما سودا کرده میشد. تماس بگیرن دوستان. واتساپ و تلفنی دستی یک موندگی 919 26 02 42 و 988 40 33 79. مرامد اگر مخوتون شود رفته از نزدیک ببینن هیک نیست. بردار بیس یگان جوی گریز نیست. بردار یک تا لایک را بزنید. اشما هیچی نمیره. در کانال ما ابونه شوید. انم خیلی خانه ارزان نصیب باشه پیشکشتون میکنم. برای رکلام کردن خانه یا کی ماشین یا کی زمین چیزی که باشد میتونید که با ما مراجعه کنین. نمیخواد نوار ویدیو نوار میکنیم بردار برای بینندگان پیشکش میکنیم. باقی در پناه خدا تو نوار آینده خداوند یار و مددگارتون باشد. پناهتون به خدا شهر بچه‌ها.